Ассалому алайкум дӯстони азиз, занҳои меҳрубон, гулдухтарони азиз, ҳамаи шуморо донишҷӯёнро ба кор даъват мекунам. Дар ширкати Фаберлик, беҳтарин ширкате ки тӯли 25 сол шуд фаъолият мекунад. Агар ширкате ки муваффақ намебуд, иққадар сол мардум боварӣ карда кор намекарданд. Беҳтарин ширкате, коршам ҳам хеле кори нағзай, шумо хариду фурӯш бисёр карда намегирем. Фақат яке чизои лозимаи худтона мехарем, балои худтона ҷамъ карда кора пеш мебарен. Аз худтон вобастагӣ дора ҳар як кор. Агар желаниятон бошад, дӯстони азиз, шуморо муваффақ мешавед. Мехоҳам ки шуморо ба кор даъват кунам. Номеро ки дар рӯи экрана номерода нависен, Фотима да нависен. Фотима ҳамаи шуморо ба мисли худашам хеле директор мекунад. Наставне ки беҳтаринам ёфтанаш қинай. Одамои дилпурияй барои шумо тавсия медиҳам ки чӣ хеле ки группаи яхча муваффақ кардагия, шумо ҳам хел муваффақ мегардона. Коригарои навша ҳамаш да ёрдам мекунад, поддержка дора. Барои ҳамӯ дер накунен, нависен. Ҳамаи фаҳмондану обучение ҳамии кор бесплатния. Дӯстони азиз, ройгон барои шумо мефаҳмона, кора ҳамроҳи худаш пеш мебарен. чизе ки барои худтон дар кора мегирен, ҳам бонус плюс маош, ҳамаш барои шумо фоида. ҳай падаркои беҳтарин мондагианд дар ҳамин каталог ки шумо агар кор кунен. Ва дӯстони азизи ма, чизе ки аз магазин мегирем, барои шумо ягон тӯҳфа дода намешавад. Аз ин ҷо ҳам тӯҳфа мегирем, ҳам скидкаи калон. вақти коригар шуден, ира аётон наброрен. скидкаи калон қати харидорӣ мекунен. чизе ки мегирем бо плюси вай скидка мешава. бо маош дорен. маоши ҳар як одам, агар ҳар як зан ба худш маош гира, и аз меҳнати ҳалоли худша, и беҳтарина. дар хонаи гармак шишта кор мекунен, ҳам вақт мегзара, ҳам як беҳтарина ки маошу фоидаи худтона ба даст меёрен. нависен ба Фотима, ҳамаша мефаҳмона. Ассалому алайкум дӯстони азизи ман, рӯзи ҳаматон ба хайру шодӣ бошад. имрӯз хостам ки тарзи тайёр намудани торти ирис бо хоҳиши як подписчики азизи ман ҳастай барои шумо пешниҳод кунам. торти ирис, торти армянския, беҳтарин тортай барои шумо пешкаш мекунам. ба мо 6 дона тухм лозимай, 180 грамм шакар лозимай ва 19 қошуқ орд, 3 қошуқ асал ва як пачка какао 25 грамма истифода бурдастам. агар ки шумо какао килоакӣ дошта бошен, 2 қошуқ какао бигирен ва сода. як қошуқча хеле пур ба пур неу, камтар сода. намҷа гирифтагим бинен сода. инҷа да 6 дона тухма, 4 та намак партофтам ва 180 грамме ки гирифтем, тақрибан 12 қошуқ шакар мешавад. дӯстони азизи ма, бо миксер лад мезанем. ба миксер лад мезанем. орд 19 қошуқай. агар ки шумо какаои чӣ дошта бошен, пачкаакӣ боша, камтар боша, мисол сиёҳи хушрукна, ба орда 20 қошуқ андозем, барое ки як таи дигаша ҳисоби какао ҳисоб мекунем 20. агар ки какаотон намехе пачкаш бисёр 2 қошуқи хушруб роя, 19 қошуқ орд кифоя. 250 грамм меша 19 қошуқ орд. анам хел орд, какао ва содара якҷоя меандозем. орда 2 бор тақсим мекунем. як бор меандозем, миксер мекунем бо як бори дига. 6 дона тухма бо шакар задем, камта ғавс мешава, баъд асала ҳамроҳ мекунем. дар ин теста ягон равған, ягон маргарин истифода намебарем. анам хел тестамон бояд асал дошта боша. тестара тақсим мекунем. дӯстони азизи ман, ма ба чашм нигоҳ кардастам. бояд ма 4 та анам хел чӣ кунам, балисти чоркунҷа туғурӣ кунам. размери лист ма гуфтагӣ будам. дӯстони азиз, 33 ба 31. бояд амхел дар ҳами тефлонови бумага кардистам. шумо метонед коғазои пергамент да кунед. пергаментҳо ҳам чанд намуд мешавад. ҳаракат кунед ки қиматтароша харен, ранги клёнкаи вай удобния. коғазиша мегиред, мечаспа, ғамтон метия арзонтара коғазиёш. шумо ҳаракат кунед, аммо клёнкагиша гирен, қимматтаракша. баъд дӯстони азизи ма, дар градуси 180 градус мепазен, 4-5 дақиқада мепаза, барое ки тунук-тунукай. агар ки хоҳем ки ҳами зволае ки пухтастен ҳар якташ ҳами тестаи торт,
ғавзтар биёяд, шумо сета мепазен. Ранги ма 4 та намепазени, сета. Ман хостум тинкак бия барои крема питатса ки кина бо ғавзтар мешавад. Шумо 4 тара сета кунед. Анам хел мешава. И роҳшам ҳастай дӯстони азиз, нотарсида тайёр кунед. Осонай 200 грамм сливочни маслаи тоза 82% боша. Дар ҳарорати хона мемоненша мулоимак места. баъд ба миксер лад мезаненша. ба миксер лад мезанем. Боз як варёнка дига дар ҳарорати хона мондагӣ боша. ҳардуш бояд гарм боша, маскаву варёнка. Ба охир да як қошиқ какао ҳамроҳ мекунем. Кремон бояд шоколадни биёяд. бе питатса ягон сироп намекунем. иторда ҳамин хел маслини кремай. барои ҳамун сливичнитон тозаи хушрӯ боша, мягкӣ боша. бисёр вақт мебра меган, вай хунуктар мондагиян. хунука бизани мебра, барои ки вай ҳоли ях кардагия. вақти дар ҳарорати хона боша, маска 80% боло боша, намебра. ҳамин шедрайлет ҳам 72%, агар ҳарорати хона да боша намебра, барои маскаш маргариниш хушрӯай, тозаҳай. анам хел 4 қабат кардама. айма тинуктаракай. бо дуюм бор мегум ки кадомеда ки бихоҳа камтар бисквит бори ғавзтар биёя, 3 қабатиш кунем. баъд аз ҳамаи 4 тарафш мебарем, крошка мекунем. крошкара барои болоҳош. агар ки блендер надошта бошем, бо тёркаи размери майдаш мегзаронен. крошка 1 чен мебиёя. и торт хали коржош мепазай, хали мулоими бад нестай. камтар коржош сахтарак мебиёя. вақти крем кардем, баъд питатса мекунам, мулоим мешава. ҳатман 8-10 соат меиста питатса мекунам. ягон ҷой монем, ма бисёр вақт и торти кремаш маслиния дар холодильник намемонам, барои маска хунук меша, питатса намекунам. и торта дар даруни духовкаи куштагӣ хай хунукак боша, ё болош ягон чикати мепӯшонем, ма дар духовка мемонам. хуш рӯ питатса мекунам, баъд мебуромша. анам хай крошкаро ҳамаи ҷош да баробар хушрӯ карда туғрӣ мекунем, мемонем. баъд болоша бо хоҳиши худо. ман глазури тайёр дорам. шумо надошта бошен, сугушони молокора ним пиёла бигирен бо ҳамроҳи какао. бо ҳамроҳи какао аралаш кунен, меша глазури осони ва тез тайёр. болошда бо ягон салафанай, бо қошиқай, фарқ надора, барои хӯрдани худонай. ҳар намуд торт, ҳар намуд мазза дорад дӯстони азизи ман. ҳар хел маззаи хуча дора, таъми хуча дора. торти ки рецептиш ҳар хел боша. и ба хуча бо як лаззати хуча дора дӯстони азизи ман. баъди 8 соат пас ма буридумша питатса кардак. шумо ҳам метавонед тайёр кунед. беҳад торти бо лаззат мебиёяд. ина дӯстони азизи ман, кадомеда ки махқул шуд, лайка бомонед. дастгирӣ аз тарафи шумо. ман ҳаракат мекунам ки ҳамхел чизои осон ва бо лаззата барои шумо пешкаш кунам. бо тарзи осон описанида рецептшам менависам. ягон мушкилӣ надора. чизе нофаҳмо шуд, комментарияда нависем, ман бо мефаҳмонам вақти пухтан. и аз мидови фарқи калон дора. мидови заварнои крем қатия тезтар мулоимак мешава. и маслинияй камтар дертар мулоимтар мешава. ман мебуромшам, тарзи буриданшам нишон метим, чӣ намуд ман мебурам. ба намуди ромбик мебурам. беҳад ороишам хушрӯай, ҳам ҳами торт ҳами тарз бурида мешава. хай бо каседа чи хеле маҳқул боша, мебуренша. ман хостум ба ҳами тарз бубурам. ина 4 қабатай вақти питатса кадай камтар бо хел бинен дам шудай. барои ки питатса кина торт бо камтар ҳамун коржо питатса кад дам мешава. ай ҳами ҳисобай. 3 қабатам битонем бикунен, ҳеҷ гап надорам. аҷоибо торти бо лаззат мешава. муҳим ҳамада форид, ҳамада маҳқул шуд. лаззатиш ҳамада маҳқул шуд. чизе ки ман кунам нағз биёя, ҳатман ба шумо савед метим ки имконият дошта бошен, тайёр кунед.
тарзи тайёр намудани салати корейский бо пекинский капуста барои шумо нишон медиҳам. Беҳтаринай, лаззаташ нотакрорай. Дӯстони азизи ман, ба мо лозима якта ҳамихел пекинский капуст ва як дона сабзӣ, як дона бодиринг, чеснок ду зубчик ва каме укробу гашнич. И бо хоҳиши дилай, кадоме ки нахоҳа бодирингу укробша қатъи гашничш наандоза. Уқа муҳим нест барое ки намехӯрдагиҳо ҳастае ки намехӯранд. Ба ман маъқул буд, ман меандозам ҳама вақт камтар яду барги укробу яду барги гашнич, бо лаззатша дигар мекунад. Аввал мегирем капусти ҳамихел майдатар боша ба капусти свежӣ боша. Майдатару бисёрш хеле ами чизи ёшак мегем, боз свежитара ки хеле хушрӯтара. Ҳамихел ҳатман майдатар гирем. Ҳай оилаи бисёр бошем, дута майда бигирем, хела мешавад. Бо бодиринга ман ами як таъмша дар ҳамаи салатҳои корейский нағз мебинам ки беҳад бамазза мекунад. Баъзе одамо намедозанд. Шумо ба хоҳиши худтон баандозен ки агар маъқултон боша андозен, набоша ҳеҷ гапе надора. Ман дохтум барое ки мада маъқул буд. Боз сабзирам хел тиёрка қатъи мегзаронем ба мисли салати сабзигӣ. Як қошуқи калон намак, аввал намака ҳамроҳ мекунем. Иҷода приправа гирифтагиам, тухми гашнич майда кардагӣ, мурчи сиёҳи майда кардагӣ куфтагӣ ва мурчи сурхи куфтагӣ. Ҳар душ 3 намуд приправа ҳай беҳад бамазза мешавад. Чеснока 2 зубчика вақте гузаронден, ин пиёла пуртар равғана гарм мекунем. Дар болои чесноку приправа равғани гарм ҳамихе мерезем. Ҳами бӯи хушрӯи чеснок мебурояд дар равғани гарм, равғани ҷӯшда. Ҳамихел бӯи приправо мебурояд бо бӯи ҳами чеснок. Беҳад болаззат мешавад. Аввал намака ҳамроҳ кунен, барое ки вақте ки таъмаш намак гирифт ҳамаи ҷош намак қатъӣ болаззаттар мешавад. Баъд приправаву равғани чеснок мекунем. Анамихел равғани гарм бо як таъми дигар метиҳад болои чеснокда. Рецепти кореягӣ ҳамихелай. Корейский салато. Пеш аз ҳами бозори Зелёни якум корейский салаторо ҳамунҷа мегирифтем. Беҳад бамазза буд. Ҳамихел ҳамун вақтора ёд кардам. Вақти дур аз ватан бошӣ ба қадри ватан мерасӣ. Дӯстони азизи ман, аз Зелёни бозор мегирифтем. Хеле лаззаташ бамазза буд. Корейсо мефурӯхтанд. Бо якта дамобайшон я мардакам буда, қатъи модараш мефурӯхта каса. Ӯ бисёр мегирифтем. Ака мегуфтем тоҷика ҳамаш хеле ранг корейсо мекунад, лекин ака мегуфтем бо ҳалолак биёй ҳами тоҷик бигирем. Лаззаташ хеле нағз буда, ҳами ранги корейсо буд. дӯстони азизи ман, ба ҳамин навора ба охир мерасонам. Касе ҳамроҳи мо буд. Саломат бошен. Худованд ҳамеша нигаҳбони ҳар яки шумо боша. Чӣ орзуи ҳавасе дорем ба орзуотон бирасонад то наворҳои оянда.